ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Иншоалло ки созем, соҳ саломатем бародарои азиз. Дар ҳаққмон дора фаромӯш накунен. Алҳамдулиллоҳ. Хеле камтар коро сар шидагия найда мекоро бурем. Иншоалло ки кӯшиш мекунем, ҳамиҷа бошем, кӯшиш мекунем ки бародарои азиз дар хизмат бошем. Худованд ҳар ҷое ки бошен, соҳ саломат бошен. Бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ лайк комментария хитона бигзорен. Фақат ҳамин лайк комментария бародарои азиз. Ҳамин ягон чиз намерава, яъне ки ҳамин навори мо як топ да бағалта бародарои азиз, як-ду сухан дорем. Сухане дорем ки аблошкара дидем бародарои азиз. ҳамин бародаре мебиненш, ҳамин бародар гум шидагиай. Аввал ҳамин бародар гум шидагиай бародарои азиз. Кадомед ки бишносенеш, бидоненеш, бародари азиз, агар ки моро ки тамошо кунӣ, бародари азиз, ба хотири Аллоҳ занг биза, хонатон занг биза, алахон шидагиян. Як занг биза, як авҳолпарсӣ ки бародарҷон. Охе аввал соқ саломат бошӣ, киҷоида бошед, деҳемаш ки бародарои азиз, ҳамин чандборо мегем ки бародаро дар ҳар як ҷои бошен, занг бизанен, курси дела кунен хонаводатона, як бародарта, як модарта хатая бипирсен ки хай дар қайди ҳаёт ҳастем, барои алахон мешаванд. Хоб, мерем сари масъалаи дига бародарои азиз. Бо мегум тон бародаро лайк комментариятона фуромӯш накунен. баъзе ҳамин хеле шо мегум ноҷавонмард шо мегум ё ки мардак нестанд дар ҳаёт, намедонам. баъзеш не ягон, баъзеш дахл надора бародарои азиз. И ҳамун шахсиятҳо, ҳам блогерое да дахл дора ки и лишна ҳамун блогеро да ҳай. Лишна ҳамин блогерои да ки намег масъалаи ҳамин мардама меқапанд, мебаранд маҳкам ки эстанд, мардама зестанд, мардами муҳоҷира. Ман аҳамият додестам, ҳар якташ ҳамин видео кардава мегӯяд мо худмон виноватем, субҳоналлоҳ, тоҷик ношида бимбирен ай ҳолтонда. Ба худо қасам ку тоҷик ношида ай ҳолтонда бимбирен. Шумо блогер не, шумо барои навси ҳаромтонен. Шумо барои навси ҳаромтонен. Ягон набарод блогере. Ма бародарои азиз, биен ман ҳамин гапҳома дар мин видео ма погиза гап назанам. Ман масъала дар иншоалло ки видео монтаж рафтеста ман мебуромаш. Ин минама бароям хеле да мардам бояд, субҳоналлоҳ, бояд набарод пуштӣ бигирен. Мегарден мегӯян ки куҷо мерен дар мо плашадкаҳои ҳамво футбол мекунен ё ки ай корат биромадӣ бира хона дат хоб ки субҳоналлоҳ. Мардакҳои хуб, ин мардакҳо дар иҷа сум метан, налог метан, платид мекунанд дар иҷа. Ягон кас дар давлат, ягон кас бепул просто так намегарда. Ягон кас, ҳеҷ кас бепул, беналог, бе ягон чиз. Субҳоналлоҳ, мо тарма наёмадаем, мо ҷое омадаем ки ҳам кор кунем, ҳам як ҷо бирем. хай шалпар мешавем, мера як лави плашадкада мешини, як ҷо да. бародаро, ман ҳамин масъала да иншааллоҳ худо хоҳад видеома бибурорам. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз.